Шералӣ Хайруллоев, ёвари раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, хостааст ки зиндониҳои муттаҳам ба қаллобӣ ва ришвату дуздӣ бо кор таъмин шуда аз ҳисоби маоши худ ҳарчи зудтар зарари расондаашонро баргардонанд. Мақомот мегӯянд, ки ба фарқ аз 15 ё 20 соли пеш дар зиндонҳои Тоҷикистон шароити кор фароҳам оварда шудааст. Ин корҳо аз хишрезиву дуретгарӣ, кишоварзӣ ва сандуқсозӣ иборатанд. Ёвари раиси ҷумҳурии Тоҷикистон аз 31 май то 3 июн аз чанд зиндони кишвар боздид карда бо шароити будубош ва кори маҳбусон ошно шудааст. Мақомоти вазорати адлияи Тоҷикистон гуфтанд, ки боздид бо дастури раиси ҷумҳур анҷом шуд. Аммо манобеъ огоҳ мегӯянд, боздиди мақоми баландпоя аз зиндонҳо бо тавсияи Созмони Милали Муттаҳид сурат гирифтааст, ки дар гузоришҳои ахири худ аз вазъи зиндониҳо, вуҷуди шиканҷа ва бадрафторӣ нисбати боздоштшудаҳо зиёд интиқод кардааст. Садриддин Шарифзода, муовини сардори идораи зиндонҳои Тоҷикистон, рӯзи 4 июн дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, Шералӣ Хайруллоев пас аз боздид аз маҳбасҳо ва беморхонаи маҳбасҳо машварат додааст, ки дуздон ва ришватхорони зиндонӣ бештар ба ҷои кор таъмин шаванд. Боздиди ҳайати ҳукуматӣ аз зиндонҳо ва муассисаҳои ислоҳӣ дар ҳолест, ки вазъи зиндониҳо дар маҳбасҳои Тоҷикистон ҳамвора мавриди интиқоди созмонҳои мудофиаи ҳуқуқи башар будааст. Созмони Милали Муттаҳид ахиран ба Тоҷикистон гуфт, ки ҳуқуқи башар бояд риоя шавад, ҳатто ҳангоми мубориза бо терроризм. Вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон дар арзёбиҳои солҳои ахири Созмони Милали Муттаҳид ва созмонҳои байналмилалии дигар интиқод мешавад. Дар зиндонҳои Тоҷикистон тахминан 10 000 нафар нигаҳдорӣ мешаванд, ки аксарашон мардон мебошанд.